ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Умедворум ҳар як шумо тансияту зиндаву сарбаланду хонободен. Бародарои азиз, илтимос бо диққаттар гӯш кунед. Дар навори имрӯза тамоми намуди мошинора ҳархела бо нархи танҳо арзона бари шумо пешниҳод кардем. Просто шумо роҳат мекунед ҳамин наворда. Илтимос навора ягон ҷоша нагзаронида то охира тамошо кунед. якчанд мошинора бисёр мошинора бо ай мошинбозор ба навор гирифтагем. тамошо кунед нарх навои мошинбозорон ҳамашон арзонанд. Бародарои азиз, ҳатман шумо дар боварии 100% дора махлум мешавад. ҳатто трактор дар навор ҳастад. лайкҳоро ҳатман монед. шахсоне ки меҳмонен илтимос подписатсия кунед, то ки мо меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, то ки мо тез навор кунем. Бародарои ҷон, комментарияда нависед кадом мошинро мехоҳед дидан. Роҳ у нас 3-4 соат пас обязательно мо баъри шумо пешниҳод мекунем. 3-4 бори нависед ҳамон комментариятро, штобе ки мо бинемшон. дӯстони гиромӣ, навора шурӯъ мекунем. навор беҳад дароза такрор мекунем. то охири илтимос тамошо кунед. тамоми намуди мошинаҳо ҳастанд. Opel Vectra A бародарои азиз, як мошини фурӯшиаст. соли барои соли 1992. комментарияда бисёртар нависабден. объем моторош 1.6 бензини холӣ. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 13000 сомон гуфтасе 78000 рубли рӯз мешавад ва боз савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хуб аст, краска нарӯшашам бад нест. касе харидора боз занг занад. бародарои азиз, дар таги комментария нависед кадом мошина мехоҳед. роҳ у нас 3-4 соат пас 1000 лайк боло шуд. бародарои азиз, навори нав аз ҳар метам тамоми мошиноҳое ки гуфтагиен бо тайёр мекунам, бартон пешниҳод мекунам. илтимос бародаро 70% ки меҳмонен ҳатман хеле ҳозир подписатсия кунед. як донаи лайка дар таги навор монен, то ки мо тез наворро бароварда. хуб шер бачаҳо, навора идома метем. дар таги комментария BMW тройка бисёртар нависабден. бартон пешниҳод мекунем. ҳар якташа хондем. навори дирӯзара ҳар якташа хондем, бартон пешниҳод кардем. соли 91 BMW тройкара бародарои азиз, объем мотор 1.8 бензин газ. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салонча тоза, коробка передачаш механик ҳолаташ хуб аст. бародарои азиз, мошин дар шаҳри Душанбе гаштагӣ ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 15000 сомон нархаш гуфтасе 90000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки на ходуай пул центр замок ҳамаш қонуну қоидааш қатъи масъала умуман намехӯра. расходаш кам расходак, состоянияш хуб аст, ҳуҷҷатҳои солонаш тамом шудагӣ. рақамошон дар рӯи экран метавонед занг занед. каси харидорем бо маълумоти зиёдтар аз худашон дарёфт намоед. бародарои азиз, шахсоне ки мехоҳед мошинои мехостагии шуморо дар навор монем, дар таги комментария 3-4 бори рӯи ҳам нависед, то ки мо амуда чашмон афта комментария бисёр мешавад. ҳар яктатон 3-4 бор нависед. обязательно шербача нафари 3 соат ё 4 соат пас наворда мошини мехостагида ба саволу ҷавоб иншоалло ки мебинед. ҳатман ҳар яктатон фикротонро нависонед. ҳар як инсоне ки тамошо мекунед, агар мушкилӣ набошад такрор шавад, бисёртон меҳмонен. бародарои азиз, подписатсия кунед, як дона лайка монед. иншоалло ки ҳамеша дар хизмати шумо ҳастем. Vectra A бародарои азиз, бисёртар дархост кардем. мо кӯшиш кардем арзонтарша бартон пешниҳод кунем. якта хуб шавифтагем. бародарои азиз, соли 93 объем мотораш 1.6 бензин газ. коробка передачаи мошин механика. бародарои азиз, мошин дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне Московский, ба қавли дигар бигем, қарор дорад 14000 сомон гуфтасе 84000 рубли рӯз мешавад ва боз савдо мешавад. ҳамин 14000 сомон бародарои азиз хушрӯак савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки мошина ҳолаташ хуб аст. 9 моҳ ҳуҷҷат дорад. 4 баллони пачка дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. касе ки харидора биёяд бина, ай пеши маъқул шавад, ягон муомилаи суннатӣ карда мешавад. рақамош дар рӯи экран. бародарои азиз, марҳамат кунед, касе ки харидоред метавонед занг занед. мо навора идома метем. бародарои азиз, мошини навбати Opel Astra F мебошад дар кузифи хеҷбек. соли бароши мошини соли 1992. хеҷбек ҳам бисёртар мепурсен. объем моторош 1.6 простой 4 бензин газ. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскашам бародарои азиз безеб нест. қарор дорад бародарои ҷон дар вилояти Суғ, шаҳри Хуҷанд. нархи мошина 20000 сомон гуфтасе ба қурби имрӯза 120000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хуб мебошад. моторш беҳад звера, хадавоиш ҳолаташ миёна ҳай. кам мелочи расход дорад. мақсад пили калоне 1000-2000 максимали расход мекунӣ. мошин куклача мешавад. харидори аниқ бошад, биёяд бина, боз савдо карда мешавад. рақамошон дар рӯи экран. марҳамат метавонед занг занед.
бардурои азиз, такрор ба такрор мегӯям ҳам комментарияда ҳатман 3-4 бор мошин мехост якитона нависонен. иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ягон 4-5 соат пас баъд шумо пешниҳод кунем навора тохиша тамошо кунед. Мошинбозор он аст, тамоми намуди мошино аст. шумо Chevrolet нависта будем бардурои азиз, намо бартон пешниҳод мекунем дар комментария. соли барош соли 2004 Chevrolet Lacetti-ра. Объем мотора 1.8 бардурои азиз, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 28000 сомон нархи мошина гуфтаси 169000 рубли рӯз мешавад ва боз савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки соли барош 2004 объемния мотори 1.8 ҳолатиш беҳад хубай, 8 моҳ ҳуҷҷат дорад, муомилааш 100% муомилаи хуб карда мешавад. каси харидорен мотор бе ягон проблема, коробкашан проблема надорад. дӯстони гиромӣ, навора идома метем. мошини навбатии Daewoo Nexia соли барош соли 1995 ранги ҳар вақта комментария хонда бартон пешниҳод кардем. объем мотораш 1.5 сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Носири Хусрав. 12000 сомон нарх мега 72000 рубли рӯз мешавад ва бозам савдо карда мешавад. соҳиби мошин бардурои азиз қайд карда ки мошина ҳолатиш хубай, кузов азадагӣ пусидагӣ надорад, беҳад кузовш хубай, 4 баллон запаска, ҳамаш дамкрат, баллоно ҳамаш наванд, ключо қатъияи мақсад ҳамаи ҳамин чизои запасша дорад. қонуни қоидааш қатъияи хулосига мошин 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин бо арзон мешавад. нахадои мошин касе ки харидоре марҳамат кунад. бардурои азиз, ҳама касай ҳар яктатон хоҳиш мекунам 70% ки шумо дар канали мо меҳмонен, бародарои ҷон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш як бор проверка кунед, ҳама каса подписатсия кунед, агар мушкил набошад як дона лайка зер кунед. навора идома метем. ҳазор омад барои нафарои ки моро мефаҳманд, дастгирӣ мекунанд. комментариядам Nexia бо нависта будем, намо якта не дута пешниҳодтон мекунем. солуш соли 94 маи Nexia, ин Nexia нисбат ба пешинаш беҳад свежтара. меҳнати бисёр карда пешакӣ гап занем. объем мотори 1.6 мотор Звер Замбур. объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. бардурои азиз, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. 16000 сомон нарша мега 96000 рубли рӯз мешавад ва боз савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мотор, ходовой, коробка, кузов саволу ҷавобш қатъия, аккумулятори нави пачка, редуктори газ нав часпондагӣ, масла, фильтр ҳамаш нав иваз кардагӣ. мошини айучоз симат кардагӣ тайёра. хулосига мошин соҳибша интизора, срочна пул лозимай, нархи охира. рақамошон дар рӯи экрана бисёр тариф кардагӣ. касе ки харидорен дар тамосен ва маълумотои бисёртар аз хаташон дарёфт кунем. дӯстони гиромӣ, ранги ҳар вақта хондем, комментарияна бартон пешниҳод кардем. Toyota Mark Dra соли бароши мошин соли 1994 май. объем мотор 2.5 сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаи мошин бошад механика. бахшиш бардурои аз коробка передачаш автомате. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нарша 13000 сомон гуфтасе 78000 рубли рӯз мешавад. мошин пулоборот заводид мешавад, нахадои гаштесе. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолатиш хубай, мошина ягон проблема надорад, мотор дудам намекунад, арзон намешавад ва бе нархи охира. касе ки харидори аниқен фикр кунед, вақта нигоҳ кунед, баъд занг занед гуфтага. рақамошон дар рӯи экран мондагаем. касе ки харидор бошен марҳамат кунед, метавонед дар тамос шед. خب دوستان گرامی مگذاریم با قسمتی مرسدس ها. ماشین نوبتی مرسدس بنز سه کلاس است. سالی باروش سالی 1995 مای پیشکی گاوزنیم سچکای پلاستوی ابیو موتورش 1.8 باردرو عزیز. 1.8 دیزل коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد و ماشین قرار دارد در شهر خوجند. نرخ ماشین 35000 سومون میگه 211000 روبل روز میشه و باز سودا کرده میشه. سوی ماشین باردرو از قید کرده که حالت ماشین به حد خوبه. یک سالت خدمات موتور داره. خدوای коробка خدوای همش 100%. اگه ماشین باشه با بالای پولت یا علیش هم میشه وارنت علیش هم ببینه. کسی که خریدار این باردرو عزیز معلوماتی مفصل‌تر میتونن در تماس شوین باز. خوب باردرو عزیز در کامنتر بسیار تو منسین سچکوی ابیوم نیمون کم تر سچکوی ابیوم قیمت ترن گفتی گپو که هدیلی اونم میشمونیم. اینا یک تابمه اوندیم بحری شما باردرو عزیز سستانی بهترین شم. مرسدس بنز سه کلاس ابیوم نیست. سولی باروش سولی 1999 الگانس. ابیوم موتور 2.4 باردرو عزیز. سوفورش بنزینه коробкаш автомат. بنزینی خوری گشتگی
коробкаш ягон проблема надора. Дар ҳолати беҳтарин қарор дора дар шаҳри Душанбе. Где-то 10-12 та расход дора қайд карда ҳисоби мошин пешакӣ занем. Душанбе да қарор дора бо бор дигар такрор мекунам 73000 сомон нарша гуфтеса 439000 рубл русӣ мешава. Бо диққат гӯш кунед бор дора ҳисоби мошин қайд карда ки ҳолати мошин беҳад хуб аст. Мотор 2.4 звер бе ягон проблема мотор кор кеса. Хаддавои штубча салон тоза аккумулятори нав хулоса бе ягон камбуди пул оборот завод мешавад фавран фурӯхта мешавад. Рақамошон дар рӯи экран касе ки харидорин дар тамос шавед. Хуб дӯстони гиромӣ мо навора идома метем бояд дигар Мерседес сечкаи объёмни баршон пешниҳод мекунем. Танҳои 2.8 соли бароши мошини соли 1998 бардор азиз объём мотор 2.8 танҳо бензини холии сӯзишвориш коробка передачаш автомат ай 12 14 то 16 тара мехира бардор азиз хайш вобаста шумо коробка передачаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора дар шаҳри Душанбе 79000 сомон нарша гуфтеса 475000 рубл русӣ мешава ва боз савдо карда мешава. Сои мошин қайд карда ки фавран фурӯхта мешава ҳама ҷош кор мекунад састаниш тупча илтимос одамое ки харидор нестанд просто мепурсанд лучи занг назананд гуфтага. Рақамош дар рӯи экрана марҳамат метавонед занг занед боз касе ки харидори аниқи серьёзни пулаш нахта тикоча бисёртар дархост мекардем як чанд навор буд навор динагина дар нависа будем намо бартон пешниҳод мекунем шербачо ҳатман илтимос касе ки мошини мехостагиша надида ё ки мехоҳа бобина ҳатман дар комментария як бор не 2-3 бор зиёд нависен обязательно ки мо пешниҳод мекунем ваъда метам. Дайво тико соли барош соли 1996 объём мотор 08 камрасход сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора дар ноҳияи шаҳри нав 15000 сомонш мега бардор азиз 90000 рубл русӣ мешава ачи сабаб қиматтараш мега сабабе ки кор умуман надора берасхода мошин бе ягон камбуди гарантия станиса тариф кардага ҳолатш хуби бада гуфтага рақамошон дар рӯи экран касе ки харидорин марҳамат бо занг занед. Хуб шер бачаҳои наята дигар дайво тикора бартон пешниҳод мекунем соли бароши тико соли 1997 вайш қиматтар буд набо арзонтар объём моторш 04 и ранги велик мехира гуфти гапо сӯзишвориш бензин газа коробка передачаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора ва и тикоча боша бардор азиз дар регарияни шаҳри Турсунзода қарор дора 8000 сомонш гуфтеса 48000 рубли русӣ мешава ва бо ягон чизи дига ягон гапи дига гав мезана гуфти гапо сои мошин қайд карда ки бародаро конкретни харидоро боша занг занед документош нав думошид кардага фавран фурӯхта мешава ҳолати мошин хуб аст рақамошон дар рӯи экран дар тамос шавед. хуб бардорои азиз нави сабдаи комментарияда ки гурзавиёран кам пешниҳод кунед намо бартон пешниҳод кардем гурзавои газел 406 газ бензин ҳардаш қоидави кор мекунад солаш 98 май нахадуай бардорои азиз кор кардеса бе ягон камбуди мисоли гап бор каштеса дар хизмати халқай нарша 40000 сомон гуфтеса 240000 рубли русӣ мешава бо савдо ҳам карда мешава бардорои азиз танҳо харидори аниқ занг задан гуфтаган бе ягон камбуди краска нарушка кор надора моторшан мотори бад нест рақамошон дар рӯи экран касе ки харидорин марҳамат метавонед занг занед. бардорои азиз такрор ҳам шава шахсоне ки меҳмонин шерои нар ҳамин меҳнатои моро қадрдонӣ кунед подписатся кунед лайк кунед ҳамиш басанда шер бачаҳо навор идома дора дар баҳри шумо пешниҳод мекунем трактор МТС 80 хоб нигоҳ кунем бардорои азиз бо диққат бисёртар дар комментария нависед намо бартон пешниҳод кардем плуг ҳама чизоша ҳама чиёш ҳаста ҳама чизоша мета моторш бе ягон камбуди кор кардеса бе ягон камбуди ҳозир дар хизмати халқай то ҳамин рӯза бардорои азиз 50000 сомонш мега 301000 рублай МТС 80 бардорои азиз касе ки трактор фаҳмай ва фикр мефаҳма вай худаш ҳам хел ай сураташ рақамошон дар рӯи экрана касе ки харидорин метавонед занг занед. ва бардорои азиз давоми наворда мошинбозор омодагем мошинои ҳамирӯзара сёнка кардагира бартон пешниҳод кардем илтимос ҳатман лайк монед то охирша тамошо кунед роҳат Вектора гуфтем бардаи азиз соли 1995 объём мотори 1.6 бензини холӣ 4 баллони нав яксола ҳуҷҷат ана ягон деталош кор надора нарушка каскаш бесарапина люк як полни бардаи азиз гирдичақ мезанам тамошо кунед тайёрай мошинча
95 12 задний камера. Озяй салон сар мекунем ки чӣ дора. Дар қафош ручной. На марҳамат салон. Салоншаш тоза. Дарои пешан ручной ҳар як чира аҳамияте барда азиз губкават кардага ба пшипкош пачкай. Ози имино ам запчасти Vectra гарени камёвай. Ана чи холи ки десен из заводскоя барда азиз чине 5 сол дига хизмат мекунад. Пробегиш 157,000. Потолок заводской худаш. Оз як капоча. Марҳамат барда азиз моторош ина чашкош вехош герметикошон кушода мешавад мақсад афгор кишид кушода мешавад тоза гарени кузовш тоза ина фартук мордаш дестем барда азиз мотор чи хеле тага моторош моторош оли ҳуй кардаги набуда барда азиз ABS бензини холи ҳозир чашкои қафоша шумо да барда азиз нишонтем марҳамат барда азиз чашкора дидестем гарени тозае хулас кузовш тозае бадили пир метонед занг занед вале ҷошонани мекафа тоза буда 45 та бо савдо мешавад тага гашт хадави падароиш хела номери телефон чандае 88 5 тана 85 алишда чи хели сумқат алиш мешавад я марҳамат номеро ка зери наварда кадоми конкретни харидори занг зане бадили пир кузовш гарени тозаи моториш оли кушодагӣ нест 45000 бо савдо мешавад К5 ёфтем бародаи азиз ҳолати беҳтарин шаб солиш чанд буд 11 12 солиш 2012 саб сафед ана сафеди тирох компонента 4 диска балони нав панорама комплектатсияи фул бародаи азиз 135000 сомон бо савдо мешавад як сола ҳуҷҷат мошин тайёрае фақат як номерош мегири иш мекунӣ абагдев сидени пеш қафон рул датчикои парктроник озяй салониш сар мекунем ку чӣ дора ҳарушка краскаш без сарапина дарои қафош электропакет абагрев сидени қафо кожни салон ай бародаи азиз панорама дошта отпечатка ана 4 дараш электропакет блокировкаи даро регировка боковой лифт коробкаш автомат абагрев сидени пеш абагрев сидени рул мультирул климат старстоп ка 52012 ба хотири комплектатсияшон харидестам мақсад комплектатсияи зур дора монитор видеорегистратор як капочам мекшонед тавр расходиш чанд ка боша объёмиш 2 бензини холи кузов тоза задагӣ нест кафолат задагӣ надора бо ака кафолат додеста бадили пир метонед занг занед алишда чи хели тағо мошинчара ягон мошини арзон болоиш сум не пали нахата 135000 бо савдо меша номери телефон тамо яка номери ака 93 500 28 00 зери наварда астай каси конкретни хайр дора марҳамат занг занед бо муомила дора
Camry deyuftیم برده عزیز امریکا سالش شنبه نه یوزده سالش 2010 برده عزیز ابی موتور دوونیم بنزینی خالی واگونای 6 مو در تاجیکستان گشتگی 6 مو حجتی سال نداره 4 دیسک بالون نو یگان دیتالش کار نداره کراسکش به سراپینه انا پول یا گیردش چرخ میزنن تماشا کن شمالیزاسیا کردگی کاتالیزاتورش جوشده نه که یک پولی برده عزیز تماشاش کنین یگام دیتالش کار نداره کراسکش به سراپینه پالیروفکا کردگی زدنی کامیرا دوونیمه برده عزیز انا سری سالون برده عزیز در روی قفاش الکتروپاکت سالون لفته کожний سالون نیسته گرینی توزه سالون چشانی زور نگاه کردگی ماشین چرا شمالیزاسیا کردگی звукш خودش گفتسته انا 4 درش الکتروپاکت لاکیروفکا دارو коробкаш автомат климат кондиционер کار میکنه مولتی رول تازه регировка лаковой на حالتی балнош барду азиз расходшон кай 12 литр дри шарда ё ки берун аз шар дри шарда 12 литр расход доште барду азиз ина марҳамат моторчашан тоза ана ком тарафш удар хурдаги ака крили пассажир алиш кардаги крили пассажир удар хурдаги алиш кардаги ана мақсад ахча кардаги нестана алиш кардаги на винко да ам крил меброра ҳоз як винко чашмо да нишон темина марҳамат барда азиз стоп карда дар хром ё ки дар чи поист занед ана бинен ки ҷош задаги касони конкретни харидора мотор коробка чӣ хела зура 140,000 бо савдо мешавад алишда чӣ хели алиш намешавад пули нақд фаҳмо лексус гирифтам я ана номерои телефон чанда 918 45 44 04 мошинча тайёра я фақат снимач мекунад я номер мегирад тамома марҳамат бародаи азиз номерои ака зери наворда аст 140,000 сомон бо савдо дошта фақат конкретни харидор занг задан бародаи азиз Toyota Avensis ёфтем бародаи азиз солаш 2008 Европа абё мотораш д бензини холӣ 1 сол тонировкаи қафо 1 сол ҳуҷҷати сол надорад нарӯшка краскаш без сарапина 4 баллони 80%. Як полни тамошош кине гирдиш чарх мезанам. Чанд сум гуфти рабра? 100,000 бо савдо мешавад. Дар кузофи каравана бародаи азиз. аз як салонша нишон дем ки чӣ дора. Дар қафош электропакет, салончаш тоза. Расход ча медонӣ чанд литр мехӯрад? 7-8 кассета катализатор дорад. Ҳар сеш ҷошда ё? Ай худаш. 4 электропакет, блокировкаи трезор, коробкаш механика, климат, кондиционер кор мекунад? Кондиционериш кор мекардаи мультирул, обогрев сидени, люк. Як капуча вардор. Заводской краскаша, а? Чорведе? Дведе, а? Значит, объёми Д 7 литр, 8 литр расход доранд дар 100 километр. Ҳар се катализаторош ҷош дорад. Заводской краскаш бародаи азиз дидестин. Мақсад баъзе детал оҳанаш метавонад заводской краскаша мумкин ки бамперош краска шида боша. Номерои телефон чанд аст? 988 89 22 34. алиш мешавад ба ягон мошин? Сачкая мешавад. Вариантора мебинӣ, ягон мошини арзонам боша болои пул мешавад. Асраҷи Хеҷибек гуфтем бародаи азиз, свети спрайт, свети ки кузовшон гарини тоза меояд бародаи азиз, солш 1999. Абё мотори 1.6 каттек. Газ бензина? Бензини холӣ бародаи азиз.
хансанеш кор мекарда. Балонои 70% транзит. Ҳуҷҷатҳои солна дора? 1 сол ҳуҷҷати солна дошта. Иша чанд сум гуфти ака? 48000 бо савдо мешавад, да? Кузов чӣ хелай? Пеш, қафо, так, тор ҳамаш. Тоза будай балди азиз. Ами аркаш камтар сарапина доштай, дига ҷош без сарапина. Элеганс дай балди азиз, дари қафош электропакет. Салончаш гарини тоза. Тайёрш кардиям, на самом деле хушбак. Чор дариш электропакет, регировка боковой. Коробкаш механика, кондиционер кор мекуна, мультирул. Пробегаш на 357,000. Як капоча мебардори тағоҷон. Бензини холӣ бошад чанд литр мехрабад? 10 тада 90 та озод мегарда. Кашиш мотор чӣ хела? Ина фартук, чашки, деталош 100%, задагишда ҷавоб мегуфта якам. Алишда чӣ хели аст хизбека? Хали нахтам вариантора мебини. Номери телефон чанда? 985 76 70 70. 48000 сомон бо савдо мешавад. Ҳасраҷи Хеҷибек ёфтем бардои азиз, соли 2004. Ҳабё мотори 1.6 4 фарсунка инжектор. Газ бензина? Ана газ бензин гази евро 4. 73000 сомон бо савдо мешавад. 7 моҳ танировка дора, 7 моҳ ҳуҷҷат. Ана свети блур, свети пеши бозор бардои азиз. Ана 4 балони 80%, дискои селексион. Ягон деталаш краска талаб нест, лабои хамелеон дора. Транзит, навозух тайёра. Фақат номер мегири, айш мекунӣ бардои азиз, губкават шумка кардага. Як полнию тамошо кунем бардои азиз. Ҳозир салонш сар мекунем ки чӣ дора. Ана дари қафош ручной, салончаш тоза. Потолок аликантар. Дари пешиш электропакет, регировка боковой. Коробкаш механика, кондиционер кор мекарда. 199000 пробег. Чанд қа мегарда газ қатӣ? Як капоча вардод тағоҷон. Мотор ҷазира. Ехай як нишон уштем фартук мартукша. Я марамат барда азиз, фартук мордаш. Не чашкош. Мошин ки ҷуда гаштага? Мошин ами 65 ами шарда. Ана алишда чӣ хел яка? Не алиш несум. Пали нахати 73 бо савдо мешавад. Номери телефону чанда? 985 76 70 70. Ана нигоҳ кака кузов чӣ хелай пеш қафо задаги бридаги уман надоранд. Тоза ба дили пир занг зананд. Ҳасраҷи Хеҷибек гуфтем бардаи азиз, соли 2002. Абё мотори 1.6 инжектори 4 фарсунка. Ана газ бензин тағоҷон? Газ евро 4. Газ бензин гази евро 4. 4 балони нав, дискои селексион. Нарушка краскаш без сарапина, полировка кардаги тайёре бардаи азиз. 1 соли пирра танировка дора. Ана ҳуҷҷатҳои солна чанд қа тағоҷон? 3 моҳ дига мондаги. 3 моҳ дига ҳуҷҷати солона дора. Мотор чӣ хелай тағоҷон? Як шок капочаку тағон. ҳолати балнош бардаи азиз.
мотор инжектор 4 форсунка, мотори хуби хуб дар астраҷӣ. Ина фартук мордаш, кондиционер кор мекунад таво. Кондиционериш кор мекунад. Расход надора, хе дуд намекунад. Чанқа мегарда газ қатӣ? Газ қатӣ ростгам насанҷидам, барои ки бензин қатӣ мегардам, евро 4 задага тамоман санҷидаги нестам. 10 литр бензин дар бо санҷим 136 километр гашт. 10 литрда 136 километр гашта яка. Ана пол як тамошош кунем барои азиз, мошинча краска талаб нест, моториш мега расход надора. Оз кубинем салонаш чӣ дора? Дарои қафош электропакет, начи 4 дораш электропакете. Чухолакҳои нав, салончаш тоза. Чор дараш электропакет, регулировка боковой, коробкаш, ана механика, мультирул. Подсветкаш сухта будаги, пробегша нишон тӯ. Пробегша намедони чанд қака? Кузов чӣ хелай тағоҷон? Кузовш тоза? Гарантиш қатӣ лубой ҷобанам пеш, қафо, так, тор ҳамаш. Ака ягон ҷо задаги нест, краска радное. Инам як ҷо фурӯшидаги ай. Амра ба хотири накардем ту ба меган краска задаги ай, ина капатишкадаги. Тамом. Касяк дорад. Ана алишда чӣ хел тағо? Пули нақд 65000 бо савдо мешавад? 67000. 67000. 67000 бо савдо мешавад. Номери телефону чанд тағо? 30 70 25 01 71. Охириш 71. гап нест тағоҷон, зинда бошӣ. Я маълумот барои азиз астраҷӣ бисёр хоҳиш мекунам. 102 67000 бо савдо мешавад. Алиш намешине.